Субҳ ба хайр, бинандагони азиз. Умедворам, табъи хушу болидае дошта бошед. Имрӯз панҷшанбе, 27 декабр аст. Нашри навбатии «Навиди бомдодиро» бо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон ман, Абдулло Ашуров, бароятон тақдим мекунам. Нахуст назаре меандозем ба вазъи боду ҳаво дар шаҳрҳои Душанбе ва Прага. Ҳавои шаҳри Душанбе субҳи имрӯз 5 дараҷа гармӣ дорад, вале дар давоми рӯз пешбинӣ мешавад, ҳарорати ҳаво то ба 11 дараҷа гарм шавад. Ҳарорати ҳавои шаҳри Прага, қароргоҳи марказии Радиои Озодӣ, 3 дараҷа гарм аст ва дар давоми рӯз ҳарорати он то ба 7 дараҷа мерасад. Бинандагони арҷманд, «Навиди бомдодиро» ин субҳ бо хабарҳо аз хориҷи Тоҷикистон шурӯъ мекунем. Президент Доналд Трамп субҳи имрӯз, 27 декабр, бо сарбозони амрикоӣ, мустақар дар як пойгоҳи низомии Олмон, мулоқот кард. Ӯ бо сарбозон аз наздик аҳволпурсӣ карда, дар пойгоҳи ҳавоии Рамштайни Олмон бо онҳо аксҳои селфи бардошт. Аз ин қабл раиси ҷумҳури Амрико рӯзи чаҳоршанбеи, 26 декабр, ғайримунтазира барои мулоқоти соли навӣ бо сарбозони амрикоӣ ба Ироқ рафт. Доналд Трамп зимни мулоқот бо сарбозон гуфт, Амрико наметавонад пулиси ҷаҳон боқӣ бимонад. Трамп гуфт, ин одилона нест, ки ҳама бори масъулият бар дӯши мо бошад. Мо намехоҳем дигар иҷоза бидиҳем, ки дигарон аз мо сӯистифода бикунанд ва артиши беназири моро барои муҳофизат аз худ истифода баранд. Раиси ҷумҳури Амрико дар идома аз тасмими худ барои хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ аз Сурия ҳимоят кард ва гуфтааст, ки бидуни таъхир ин корро анҷом хоҳад дод. Ин нахустин сафари Доналд Трамп ба як минтақаи ҷангӣ таи 2 соли ҳузури вай дар Кохи Сафед ва чанд рӯз пас аз эълони хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ аз Сурия аст. Ба гузориши хабаргузории Рейтерс, ҳавопаймои вежаи раиси ҷумҳури Амрико шоми чаҳоршанбе дар пойгоҳи ҳавоии Айнул Асад дар ғарби Бағдод фуруд омад ва илова бар Мелания Трамп, ҳамсараш, гурӯҳи хурде аз ёварон, кормандони амниятӣ ва шуморе аз хабарнигорон ӯро ҳамроҳӣ мекунанд. Хабаргузориҳо менависанд, ки оқои Трамп бинобар мулоқот накардан бо нерӯҳои амрикоӣ аз оғози маъмурияти худ дар мақоми президенти Амрико дар моҳи январи соли 2017 дар артиш мавриди интиқод будааст, ба вижа баъди он ки моҳи гузашта ҳузур дар яке аз гӯристони марбут ба кушташудаҳои Ҷанги ҷаҳонии аввал дар Фаронсаро бинобар бориши борон лағв кард. Бо вуҷуди он ки бинобар шикасти гурӯҳи Давлати Исломӣ дар соли гузашта даргириҳо дар Ироқ камтар шудааст, вале нерӯҳои амрикоӣ ба низомиёни ироқӣ барои мубориза бо гурӯҳҳои ниманизомӣ омӯзиш ва машваратҳо медиҳанд. Хабаргузории Рейтерс менависад, оқои Трамп дар пайи ҷалби таваҷҷӯҳи мусбат пас аз чанд рӯзи буҳрон бар сари тасмимоташ дар хусуси берун кашидани нерӯҳои амрикоӣ аз Сурия, коҳиши 50-дарсадии 14 ҳазор сарбози ин кишвар дар Афғонистон ва фишор бар Ҷим Матис, вазири дифоъ, барои тарки мақомаш 2 моҳ зудтар аз вақти эълон шудааст. Бисёре аз аъзои Конгресси амрикоӣ аз тасмими Трамп барои хуруҷи 2000 сарбози Амрико аз Сурия интиқод карданд. Оқои Трамп зимни сафари худ ба Ироқ аз ин тасмимаш дифоъ кард ва гуфт, ки ин иқдом бинобар шикасти гурӯҳи Давлати Исломӣ имконпазир шудааст. Бинандаи арҷманд, акнун рӯ орем ба хабарҳои Тоҷикистон. Президент Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худ, ки 26 декабр ба парлумон ироа шуд, пешниҳод кард, ки саноатӣ кардани кишвар ҳадафи чаҳоруми стратегӣ эълон шавад. То ба ҳол таъмини амнияти ғизоӣ, раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ва даст ёфтан ба истиқлолияти энержӣ се ҳадафи муҳими ҳукумати Тоҷикистон номбар мешуд. Ба гуфтаи Эмомалӣ Раҳмон, то соли 2030 саҳми саноат дар кишвар бояд ба 22% расонида шавад. Ба гуфтаи президент, феълан Тоҷикистон дар ҷаҳон аз лиҳози тавлиди нерӯи барқи тоза дар ҷои шашум қарор дорад, вале баъди ба пурра ба кор даровардани нерӯгоҳи Роғун Тоҷикистон метавонад ба ҷои якум ё дуввум барояд. Ин саҳми Тоҷикистон дар раванди ҳифзи муҳити зист дар ҷаҳон аст, афзуд президент. Таҳлилгарон мегӯянд, бо ин ки ҳадафҳои гузошташуда хубанд, аммо то замони ҳал шудани масоиле ба монанди гаронии андоз, поин шудани дарсади қарзҳои бонкӣ, вуҷуди рақобати солим дар бозор, вазъ зиёд тағйир нахоҳад кард. Мушкили хеле сахти дигари бахши хусусӣ, ба қавли онҳо, вуҷуди фасод будааст, ки пеши роҳи рушди корхонаҳоро мегирад ва як фазои ношаффофро дар муомилаи соҳибкорон бо давлат эҷод мекунад. Рӯ орем ба хабари дигар. Мақомоти интизомии Қирғизистон як муфаттиши собиқи тоҷикро, ки ба шиканҷаву бадрафторӣ муттаҳам мешуд, ба Тоҷикистон истирдод карданд. Шуҳрат Шамсиддинов, майори милиса ва муфаттиши собиқи раёсати Вазорати умури дохила дар вилояти Суғд, ки баъди як соли фирор дар қаламрави кишвари ҳамсоя дастгир шуд, моҳи ноябр ба Тоҷикистон истирдод шудааст. Дар ин бора як манбаъ дар мақомоти интизомӣ рӯзи 26 декабр ба Радиои Озодӣ хабар дод. Ӯ гуфт, ӯро чанде пеш ба Хуҷанд бозпас фиристоданд ва ҳоло дар боздоштгоҳи рақами дуи ин шаҳр нигоҳдорӣ мешавад. Мақомоти интизомӣ афсари собиқро ба шиканҷаву бадрафторӣ, боздошти ғайриқонунӣ муттаҳам мекунанд. Ба гуфтаи ҳамин ҳамсӯҳбати мо, бар иловаи ин, Шуҳрат Шамсиддинов бояд барои фирор аз Тоҷикистон ҳам дар назди қонун ҷавоб гӯяд. Шуҳрат Шамсиддинов ба он муттаҳам мешавад, ки соли 2017 баъди дастгир кардани Комил Хоҷаназаров, сокини 31-солаи ноҳияи Ашт, бо ду муфаттиши дигар ӯро азобу шиканҷа дода, маҷбур карданд, ки иттиҳоми узвият дар ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломиро эътироф кунад. Баъди ифтитоҳи парванда бар зидди майори милиса, ӯ аз кишвар фирор кард. Раҳим Хоҷаназаров, бародари Комил Хоҷаназаров, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ тасдиқ кард, ки гумонбар ба шиканҷаи бародарашро аз Қирғизистон ба Тоҷикистон оварданд ва ҳоло Шамсиддинов дар Тоҷикистон аст. Комил Хоҷаназаров, фарзанди яке аз кормандони додгоҳ дар ноҳияи Аштро, тобистони соли 2017 дастгир ва баъд аз чанд рӯз озод карданд. Баъди раҳоӣ аз боздошт Комил Хоҷаназаров дар як сабти садоӣ нақл кардааст, ки муфаттишон ҳангоми бозпурсӣ ӯро азобу шиканҷа доданд. Комил Хоҷаназаров, ки баъд аз чанд муддати раҳоӣ худро кушт, дар навор гуфтааст, ки муфаттишон ҳатто таҳдид карданд, ки ӯро таҷовуз мекунанд. Баъди ошкор шудани навор, мақомоти Тоҷикистон бар зидди Латифҷон Юлдошев, муфаттиши собиқи раёсати корҳои дохилаи вилояти Суғд, ва Муҳаммад Наимов, корманди пешини шӯъбаи амният дар ноҳияи Ашт, ва Шуҳрат Шамсиддинов парвандаи ҷиноӣ боз карданд. Ду нафар дастгир шуданд ва майори милиса фирор кард. Баъдан моҳи июн Латифҷон Юлдошев ва Муҳаммад Наимов бо гуноҳи шиканҷа ва боздошти ғайриқонунӣ мутаносибан ба 13 ва 12 соли зиндон маҳкум шуданд. Бинандаи арҷманд, ёдовар мешавем, шумо Навиди бомдодиро аз Радиои Озодӣ мустақиман тамошо доред ва ҳоло рӯ меорем ба хабарҳои дигар ва боз ҳам аз шимоли Тоҷикистон. Абдуҷамил Ҳафизов, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки дар бинои додситонии ин ноҳия суйқасд ба ҷони худ карда, ба бадани худ се корд задааст, дар беморхона ҷарроҳӣ шудааст. Табибон ҳоли ӯро беҳтар арзёбӣ мекунанд ва мегӯянд, захмҳои бардоштааш ба зиндагиаш таҳдид намекунад. Ӯ ба ҳуш омадааст ва ба гуфтаи табибон ба идомаи табобат ва ёрии равоншинос ниёз дорад. Абдуҷамил Ҳафизов, сокини 48-солаи ҷамоати Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, собиқ судиҷрогари додгоҳи шаҳри Гулистон, дар бахши эҳёгарии беморхонаи марказии ноҳия айни ҳол бистарӣ аст. Ҳамсари Абдуҷамил Ҳафизов, Мавлуда Аҳмадова, ки ба ҳайси табиби бемориҳои занона дар ҳамин беморхона кор мекунад, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки субҳи рӯзи 25 декабр ӯ бо автомобили худ шавҳарашро ба додситонии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бурд ва баъди чанде ӯро бо захмҳои корд дар баданаш ба беморхона оварданд. Ба гуфтаи ӯ, шавҳараш аз даъватҳои зиёд ва фишор аз ҷониби додситонҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар соли ахир ба ҷон расида, вақтҳои ахир афсурдаҳол буд. Ба нақли пайвандонаш, Абдуҷамил Ҳафизов замони ба ҳайси маъмури иҷрои корҳои қарорҳои додгоҳ кор карданаш бо Равшан ном рафиқаш ба тиҷорати мошин низ машғул буд. Соли 2018 бо даъвати ҳамин рафиқи тиҷоратияш додситонии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбат ба Абдуҷамил Ҳафизов парванда боз кард. Ин рафиқаш даъво кардааст, ки гӯё Ҳафизов аз ӯ 45 ҳазор доллари амрикоӣ қарздор аст. Дар ҷараёни тафтиши парванда Ҳафизовро дар боздоштгоҳи шаҳри Хуҷанд ба ҳабси пешакӣ гирифтанд. Сипас ӯ ин маблағро ба Равшан пардохта, аз ҷазои ҳабс халос хӯрдааст. Рафиқаш дар ҳузури муфаттиш забонхат ҳам додааст, ки дигар алайҳи Ҳафизов даъвое надорад. Аммо баъд аз як сол, яъне 2017, боз Ҳафизовро ба додситонии ноҳия даъват карда, таҳдид карданд, ки аз рафиқаш Равшан 10 000 доллари дигар қарздор аст ва онро бояд ба зудӣ супорад, вагарна боз парванда шуда, ҳабсаш мекунанд. Наздикон мегӯянд, бо сад азоб он пулро ҳам бо фоиз гирифта доданд, аммо баъди ин ҳам кормандони додситонии ноҳия ӯро даъват карданд. Ва хабари дигаре дорем аз шаҳри Хуҷанд. Дар шаҳри Хуҷанд зани 35-солае ба иттиҳоми даллагӣ боздошт шуд. Раёсати Вазорати умури дохила дар вилояти Суғд дар ин бора хабар додааст. Мақомоти милисаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми бозҷӯӣ зани 35-сола, сокини шаҳри Бӯстонро дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд дастгир карданд. Дастгиршуда рӯзи 24 декабр дар ҳудуди маҳаллаи 34-уми шаҳри Хуҷанд барои алоқаи ҷинсӣ намудани зани 24-солаи сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва марди 39-солаи сокини шаҳри Хуҷанд бо ҳам шинос карда, аз онҳо 400 сомонӣ мукофотпулӣ гирифтааст. Нисбати ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 239 Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон оғоз карда шудааст ва тафтишот идома дорад. Бинандаи арҷманд, бори дигар ёдовар мешавем, шумо Навиди бомдодиро мустақиман аз Радиои Озодӣ тамошо доред ва ҳоло рӯ меорем ба хабарҳо аз хориҷи Тоҷикистон. Бинобар гузориши расонаҳои Эрон, мақомоти ин кишвар бо гурӯҳи Толибон гуфтугӯ доштанд ва ҳукумати Афғонистон аз ин музокирот бохабар будааст. Хабаргузориҳои Форс ва Тасним рӯзи 26 декабр навиштанд, Алӣ Шамхонӣ, раиси Шӯрои амнияти миллии Эрон, дар бораи гуфтугӯҳо бо Толибон зимни сафараш ба Кобул суҳбат кардааст. Хабаргузории давлатии Ирна аз қавли Алӣ Шамхонӣ навиштааст, музокироти Эрону Толибон дар бораи фурӯ нишонидани мушкилоти амниятӣ дар Афғонистон будааст. Алӣ Шамхонӣ гуфтааст, ки ҳукумати Афғонистон аз гуфтугӯҳо бо Толибон бохабар аст. Дар бораи макони музокирот чизе гуфта намешавад. Президенти Украина Петро Порошенко гуфт, ҳолати низомӣ дар манотиқи марзии ин кишвар хотима меёбад. Ин қарор моҳи ноябр баъд аз ҷониби Русия ғасб шудани киштиҳои низомӣ ва ҳабси даҳҳо низомиёни украинӣ содир шуд. Порошенко дар ҷаласаи мақомоти сохторҳои низомии кишвар рӯзи 26 декабр дар шаҳри Киев гуфт, ки бар асоси таҳлили вазъи амниятии кишвар ба чунин хулоса расидааст. Дар ҳамин ҳол Вазорати корҳои дохилаи Украина гуфт, ки қарори манъи вуруди мардони Русия ба қаламрави ин кишвар боқӣ мемонад. Аз замони манъи вуруди мардони аз 16 то 6 сола аз Русия ба Украина ҳудуди 1600 нафар мардон аз Русия натавонистанд вориди хоки Украина шаванд. Баъди ҳодисаи аз ҷониби Русия ҳабс шудани низомиёну киштиҳои украинӣ дар гулугоҳи Керч рӯзи 26 ноябр парлумони Украина дархости Порошенкоро дар бораи ҷорӣ кардани ҳолати низомӣ пуштибонӣ кард. Маллоҳон дар боздошти Русия боқӣ монданд ва ба онҳо бар асоси моддаи убури ғайриқонунии марзи Русия ҳабси тӯлонӣ таҳдид мекунад. Иттиҳодияи Аврупо ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфтанд, ки ин амали Русия ғайриқонунӣ аст ва аз Москав озодии билофосилаи маллоҳон ва киштиҳоро талаб карданд, вале Русия ин иттиҳомотро қабул надорад. Бинандагони арҷманд, дар поёни ин нашри Навиди бомдодӣ ҳамчунон назаре доштем ба қурби арзи хориҷӣ дар Тоҷикистон. Бинобар қурби имрӯз муқаррар кардаи Бонки Миллӣ, 1 доллари амрикоӣ 9 сомониву 42 дирам, 1 евро, воҳиди пулии Иттиҳоди Аврупо, 10 сомониву 73 дирам ва 1000 рубли русӣ 136 сомонӣ арзиш дорад. Бинандаи арҷманд, инҷо расидем ба поёни нашри Навиди бомдодӣ. Ахбори аз ин бештар дар сомонаи cw.ozodi.org қобили дарёфт аст. Барномаҳои наву ҷолиби мо дар пешанд, бо мо бимонед.